раҳбари ширкати TBI чин ки маркази барқу гармидиҳиро дар душанбе сохт гуфтааст агар тиллоҳои 2 кон хароҷоти ширкаташро барои сохтмони ин марказ напӯшонад, ҳукумати Тоҷикистон розӣ аст ба ин ширкат боз конҳои дигарро бидиҳад. Ширкати мазкур бо харҷи $349 миллион дар соли 2016 маркази барқу гармидиҳии Душанбе 2ро бунёд кард. Абдулло Ашуров ин масъаларо хуб медонад. Абдулло, салом. Чаро ширкати чини аз Тоҷикистон конҳои бештар тама дорад? Ширкати TBI аз Эксимбанки Чин қарз гирифта ин нерӯгоҳи 400 мегаваттиро дар Душанбе сохт. Бар иваз Тоҷикистон ба ин ширкати чини 2 кони тиллоро дар ноҳияи Айни, Кумарғи боло ва Дуобаи шарқиро тақдим кард. ҳоло аз гуфтаи раҳбари ин ширкат ки расонаи чини ӯро иқтибос мекунад бармеояд ки онҳо ҳанӯз ба ин 2 кон қонеъ нестанд. Ҷансин раҳбари ширкат гуфтааст ҳукумати Тоҷикистон ризоият додааст ки агар тиллои ин 2 кон харҷи сохтмони маркази барқу гармидиҳии Душанбе 2ро рӯйпӯш накунад, боз ба ин ширкат конҳои изофӣ медиҳанд. Аммо масъулони Тоҷикистон мегӯянд тиллои ин 2 кон на танҳо хароҷоти ширкатро мепӯшонад, балки аз он бештар аст. оё захираҳои тиллои ин 2 кон маълум аст, Абдулло? ширкати TBI ки ахиран захираҳои ин 2 конро аз нав арзёбӣ кард, ҳаҷми захираҳои онро эълон намекунад ва онро як сирри тиҷоратӣ медонад. аммо омӯзишҳои танҳо кони Дуобаи шарқӣ ҳанӯз дар замони шӯравӣ захираи тиллои онро беш аз 117 тонна арзёбӣ карда буданд. Ташаккур, Абдулло. Бинандаи азиз, тафсилоти ин мавзӯъро метавонед дар сомонаи мо www.ozodi.org пайдо кунед.